дар замони соҳиб истиқлолӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат соҳаи маориф рушд намуда, бо бунёди иншооти наву замонавӣ ва ба талаботи имрӯз мувофиқ сатҳу сифати таълиму тарбия баланд барошта шуд. бахусус дар ин давра ба масъалаи бунёди муассисаҳои томактабӣ таваҷҷӯҳи хуса равона гардида, ҷиҳати ҳарчи бештар фаро гирифтани кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ тадбирҳои муҳим амалӣ гардид. дар доираи тадбирҳои иловагӣ бо дастури роҳбарияти вазорати маориф ва илм дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ марказҳои инкишофи кӯдак ташкил карда мешавад. бо таваҷҷӯҳ ба ин масъала дар шаҳри Исфара дар баробари фаъолияти кӯдакистонҳо дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ маркази инкишофи кӯдак амал мекунад. масалан соли равон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 16 маркази инкишофи кӯдак ташкил гардида, кӯдакони синни томактабӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. масъулини раёсати маорифи шаҳри Исфара мегӯянд, ки соли таҳсилӣ 2023-2024 дар назди 68 муассисаҳои таълимӣ 99 гурӯҳи маркази инкишофи кӯдак ташкил гардида, 1622 нафар кӯдакон ба таълим фаро гирифта шуданд. имсол мо тасмим гирифтем дар назди чанд муассисаҳои таълимии дигар марказҳои инкишофи кӯдак таъсис диҳем. дар 23 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва литсейҳо амагӣ 39 гурӯҳҳои марказҳои инкишофи кӯдак таъсис додем. ҳамагӣ дар соли таҳсили 2023-24 дар шаҳри Исфара дар назди 68 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ 99 гурӯҳҳои марказҳои инкишофи кӯдак таъсис дода шуд, ки дар онҳо 1644 нафар тарбиятгирандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. бино ба иттилои додашуда дар шаҳри Исфара феълан 30 муассисаи томактабӣ фаъолият мекунад, ки аз он 3 кӯдакистони хусусӣ, 2 муассисаи томактабӣ дар тобеати ташкилоту корхонаҳо қарор дорад. дар ҳамаи кӯдакистониҳои шаҳр беш аз 3000 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбия ва ба талаботи имрӯз мутобиқ шудан дар аксар муассисаҳои томактабии шаҳри Исфара тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ гарда истодааст. маврид ба зикр аст, ки дар доираи татбиқи барномаи давлатии рушди муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумии хусусӣ барои солҳои 2022-2027 дар шаҳри Исфара иншооти наву замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. дар умум дар муассисаҳои томактабӣ бо беҳтар шудани пояҳои моддиву техникӣ шароити таълиму тарбия дар кӯдакистонҳо боз ҳам беҳтар мегардад. ба гуфти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон, кӯдакон ояндаи ҷомеаанд. имрӯз дар кӯдакистони мо зиёда аз 220 нафар тарбиятгирандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда, айни ҳол тамоми шароит баҳри дар роҳии хештаншиносӣ ва худогоҳӣ ва бедор намудани ҳисси ҳуввияти миллӣ онҳо тарбия намудан фароҳам оварда шудааст ва дар муассисаи мо барои навбат гузоштан муроҷиат намекунанд, зеро мо шароити фароҳам дорем барои қабул намудани кӯдакон ба таълиму тарбия. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ ва бунёди кӯдакистонҳои хусусӣ таваҷҷӯҳи хуса равона намуда, дар доираи амалишавии барномаи давлатии рушди муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумии хусусӣ барои солҳои 2022-2027 дар мамлакат дар 2 марҳила дар маҷмӯъ 134 муассисаи томактабии хусусӣ ва 114 муассисаи таҳсилоти умумии хусусӣ сохта ба истифода дода мешавад. бо амалисозии барномаи мазкур то соли 2027 дар назар аст, ки фарогирии кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ дар мамлакат ба 33% расонда мешавад. дар ин замина дар шаҳри Исфара дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон ва мақомоти маҳаллӣ нақшаҳои нек таҳризӣ ва амалӣ мегардад.